Дуруд дӯстон, агар ки шумо аз Тоҷикистон бошед ё ки забони тоҷикия, форсия фаҳмед, илтимос ҳамин навъро то охир тамошо кунед. Як-ду савол дорам, ҷавоб диҳед пас. Ан ҳамин либоса дидостед? Ин ҳамин исмаш чӣ бошад? Агар ки донед, дар комментария нависед. Касе намедонад, исми ин зардӯзӣ аст. Зар яъне тилло, дӯзӣ яъне духтан. Тиллодӯзӣ, зардӯзӣ яке либосони қадимтарини Тоҷикистон аст, фарҳанги тоҷикона аст. Ин гуна либосҳо агар шумо дида бошед, дар тӯю маърака ҷавонон мепӯшанд ва мебароянд. Мефаҳмед? Лекин ин як скриншот аз интернет гирифтам, поёнаша бинед чӣ навистагӣ. Узбекский халат зардӯзӣ. Фаҳмидед? Дар ин аҳамият намедонам рости гап, лекин як видеое тамошо кардам, бо ман тамошо кунед. Чӣ гуна дар навор дидед, мард бо либоси зардӯзии тоҷикӣ даромада дар трамвай шишта хӯроки миллии тоҷиконро, оши паловро тақсим кардистааст. Ва пас комментариҳое дарояд хонед, агар ҳама ҳамсояи мо навишта истодааст ки аз они мост, аз они мост, аз они мост. Яъне хулоса ин аз они тоҷикон нест. Пас ман худро суол додам ки оё ин ҳақиқат аст? Чӣ бояд кард? Савол. Зардӯзӣ. Зардӯзӣ ин калимаи форсӣ тоҷикист. Ин либоси тоҷикона аст. Бо туркӣ зар тилло яъне олтин мешавад. Духтан намедонам чӣ мешавад. Пас чаро инро либоси туркона мегӯянд бародаро? Мо чӣ бояд кунем? Масалан, ман ҳозир агар бо забони русӣ ба англисӣ як видео кунам, оиди ҳамин либосҳо, таърихи тоҷик ҳарф занам, пас мегӯянд ки шумо тоҷико расист ҳастен, шумо ин ҳастен, ӯ ҳастен. Лекин ин ҳамсояи мо ин гуна видеоҳо мекунанд, агар ҳазорҳо видеоҳо ҳастанд. Пас гӯянд ки аз они мо аст, туркӣ ҳаст. Мо ки тоҷико гӯем не бардоро, Наврӯз, зардӯзӣ, оши палов, ин аз они мост немегӯянд. Чӣ бояд кард бародаро? Хаб шавем, инам хеле ҳамаша аз худ карда мегиранд ҳамсояҳои мо. Ман бар зидди ягон миллат нестам ба номи Аллоҳ. Мо аввалаш ки мо мусулмонем, ман худро аввал мусулмон ҳис қабул мекунам, пас миллат. Лекин тамаддуни худро, таърихи худро ман ҳамеша медонам ва фахр мекунам. Дар Тоҷикистон узбекам ҳаст, дигар туркманам ҳаст, қирғизам ҳаст, қазоқам, озарбойҷониам, касе татарам ҳаст, зидагием, русоям ҳастанд. Бар зидди чун ягон зиддият надорам. Дӯстои наздики ман аз узбекон ҳастанд, узбекони Тоҷикистон. Бар зидди ягон кас ба номи худо нестам. Лекин ҳамсояи мо инам хеле гуна дурӯғҳоро пеш мебаранд. Мо чӣ бояд кард? Чӣ бояд? Мо ҷавоб диҳем ё ки не? Агар ки ҷавоб диҳем, мардуми тоҷик ҳама медонад, ҳама мо мусулмонем, алҳамдулиллоҳ. Охи мусулмони бадро ҳамин ҳамсояда навис ки ин либоси таоми миллии тоҷикон, мо ҳама мусулмонем. Ин ҳар гуна видеоҳо нашр накунед, бугӯед ку чӣ ҷавобтон метиҳанд. Пас як чизи дигар ки масалан мана тоқӣ. Ин тоқии чӯстӣ аст. Ин тоқия дар мардуми суғд бисёр мепӯшанд. Ман ҳамин аз вақте ки худро мешиносам, ин тоқия дар мардуми айнии Урметан суғд мепӯшанд. Анаи бараш бабошад тоқии нави тоҷикон гӯем акур, ман намедонам ин чӣ намуд тоқӣ аст. Гирдаш Таҷикистан навистагӣ аст, Тоҷикистон навистагӣ аст. Бардоро, кадомиш хуб аст, кадомиш хушрӯ аст, ба ман ҷавоб диҳед. Мегиранд тоқии Таҷикистан мепӯшанд. Охи Таҷикистан ин калимаҳои кирилликӣ, кириллиёи лотинӣ, ин аз мо набуд бародаро. Мо таърихи худро бояд иваз накунем. Ҳамира гирен пӯшен, лекин бе ҳамин калимаҳои Таҷикистан, бе ҳамин калимаҳои Таҷикистанам навиштагианд, духтагианд, каҷалаклепай хушрӯ нест. Ина тоқии чӯстӣ пӯшен. Ина ҳазору як дигар гуна тоқиҳое дорем, тоқии хушрӯ, аҷоиб зебо дорем. Чаро мо ҳамун тоқия мегирем, гирдаша расво мекунем, Таҷикистан менависем, то ки барои чӣ? То ки одамо моро бишносанд. Ҳамун Таҷикистана гиред, танҳо ҳамун тоқия пӯшед, худаш зебо аст бо ҳар гуна ранго. Майли байрақ кунен ё ки байрақ як
мисли кӯчик символ боша ё ки харитаи Тоҷикистон ё ки ягон символи Тоҷикистон ягон мушкиле нест, лекин Таҷикистан кай ки гирдиш наменависе ба номи худо тоқи безеб мешавад. фаҳмидед? Аз дигар тараф бинӣ охи ҳамин тоқи сиёву озорҳо кати хубтар нест. Ҳамин тоқиам аз они мо намегӯянд, ҳамсояи мо мегӯянд ки аз они мост. тоқии чӯстӣ. Дар чӯст ҳама тоҷико зиндагӣ мекунанд. Ин тоқи асли тоҷикон аст, лекин ҳамсояи мо мегӯянд ки не, ин аз мо нест. хулоса ин наворо бо забони тоҷик кардам ки то ки форсизабонон бефаҳманд мардуми Тоҷикистон фарқе не узбекай, татарай, туркманай, мардуми Тоҷикистон боша, барои ки Тоҷикистон ҳамаи мо шаҳрванди Тоҷикистонем. мардуми Узбекистон дигар гуна фикр мекунанд, мардуми Тоҷикистон дигар гуна фикр мекунанд. ҳар як кас бояд ки ватани худро дӯст дорад. фаҳмидед бародар? Чӣ бояд кард? ҷавоб диҳем ба забони русӣ ё ки накунем? ҳамин видео ответ чихе мегӯянд, ё ки ягон видеоблогере ҳастем. ман блогер нестам, як чихегум як любителем бугум мешавам. видеоблогерҳое ҳастанд ки 100,000 200 300,000 подписчик доранд. якташ видео кунед охи ҷавоб тен охи ятам хеле оинаи расми тоҷика нишон тен охи бародарон. ин ҳамин буд видеои ман, каме дароз шид, урзи зиёд гуфтам 1 минута кунам, лекин 1 минута нашид. дар амони худо бошед. Дар комментария нависед ки чӣ гуна бояд кард, чӣ гуна бояд фарҳанги таърихи худро муҳофизат кард. оё видео кунем ҷавоб бо забони русӣ ё ки не? оё мардуми тоҷик моро дастгирӣ мекунанд агар ки мо гӯем ки ин аз они тоҷикон аст, ё ки боз медарояд мегӯяд майка напӯш, майка пӯшӣ, ту чӣ гуна мусулмонӣ, кай ки на ислома медонад, на дина медонад, ё ки мегӯяд ки ҳамаи мо мусулмонем, ин тараф у тараф мо ҳама як қабр намеравем, лекин 1 сантиметр агар гӯӣ ки ҳамсояҳота 1 сантиметр ба мо деҳ, аз пишти об, аз пишти замин бо ҳамсояҳо ҷанг кардастем. ҳаузе не ҷанг буд ва ҷанг мешавад агар ки 1 сантиметр гӯӣ. чӣ бояд кард? Ташаккури зиёд.